китобхона дар беҳтар шудани ахлоқ, рушди маънавиёт, ташаккули тафаккур ва васеъшавии ҷаҳонбинии ҷавонон нақши муҳим мебозад. Баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар тамоми қаламрави мамлакат китобхонаҳои замонавӣ қомат афрохта, барои баланд бардоштани сатҳи дониш ва маънавиёти наврасону ҷавонон фаъолият мекунанд. китобхонаи миллии Тоҷикистон аз зумраи марказҳои хизматрасонии осори чопӣ ва электронӣ буда, ҳамчунин вазифаи гирдоварӣ, нигоҳдорӣ ва тарғиби иттилоотро ба зимма дорад. дар сохторҳои китобхонаҳо асосан фонди депозиторӣ барои нигоҳдории асарҳои кам истифодашаванда, асарҳои нодири қимати илмӣ дошта ва нусхаҳои зиёдатии асарҳо ташкил мекунанд. шӯъбаи нигоҳдории депозитарӣ ки яке аз шӯъбаҳои асосӣ ва яке аз шӯъбаҳои воқеан ҳам беназир дар китобхонаи миллӣ ба ҳисоб меравад ва фонди шӯъба ҳамчунон бо як усули ба худ хос нигоҳдорӣ мешавад ва дар фонди шӯъба аслан китобҳои қиматбаҳо, китобҳои нодир ва китобҳое ки камёфт ҳастанд, албатта мазмунан кӯнашуда ҳастанд, вале инҳо қимати баланди илмиро соҳиб мебошанд. ва хонандаҳои шӯъба ҳам низ хонандаҳои махсус ҳастанд ва шӯъба махсус барои олимон, пажӯҳандагон ва барои муҳаққиқон, барои аспирантон, барои унвонҷӯ, барои умуман нафароне ки ба илм сару кор доранд, албатта фонди шӯъба махсус барои онҳо нигаронда шудааст. ҳар нафаре ки ба шӯъбаи нигоҳдории депозитарии китобхонаи миллӣ ворид мешавад, рӯ ба рӯи мо намоиши китобҳои кӯчак дар ин ҷо нигоҳдорӣ шуда ҳастанд ки албатта китобҳои кӯчак махсус барои ҷалби хонандаҳо аст. нигоҳ доштани чунин арзишҳои гӯям барои миллати тоҷик, халқи тоҷик бениҳоят гиромӣ, албатта хизматҳои шоистаро анҷом медиҳад. шӯъбаи нигаҳдории депозиторӣ 1 январи соли 1977 дар собиқ китобхонаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ташкил шудааст. соли 2012 китобхона бо бинои нав таъмин гашта китобхонаи миллии Тоҷикистон унвон гирифт. дар бинои нави китобхонаи миллии Тоҷикистон шӯъбаи нигаҳдории депозитарӣ аз нав бо шароити хуби замонавӣ хизматрасониву нигаҳдорӣ таъмин гардид. шӯъбаи нигаҳдории депозиторӣ яке аз сохторҳои асосии китобхонаи миллии Тоҷикистон буда, дар самти хадамоти китобдорӣ фаъолияти шӯъба хеле назаррас аст. пеш аз ҳама ҳифзу нигаҳдории асарҳои нодир, яъне камёфт ба иҷрои дархостҳои хонандагон мебошад. айни замон шӯъба бо фонди умумии 33040 нусха адабиёт фаъолият дорад, ки аз ин ҳисоб танҳо 10296 нусха бо забони тоҷикӣ ва боқимонда бо забони русӣ мебошанд. фонди шӯъба тавассути феҳристи умумии китобхона ва феҳристи алифбои рақамии шӯъба ба хонандагон муаррифӣ мегардад. дар шӯъба асарҳо аз солҳои 1700 то соли 2015 нашр шуда ҳифзу нигоҳдорӣ мешавад. бояд қайд кард, ки таркиби фонди шӯъба аз маводи шакли чопӣ, китобу маҷаллаҳо ва варақаҳои изографӣ иборат аст. аз ҷиҳати мазмун асарҳое мебошанд, ки кам истифодаанд, вале қимати баланди илмӣ доранд. ба монанди натиҷаҳои корҳои илмии тадқиқотӣ, асарҳои олимони ҷаҳон, нашрияҳо бо забонҳои русӣ ва тоҷикӣ бо ҳуруфоти лотинӣ ва кириллӣ нашр гардиданд. асарҳо дар фонди шӯъба бо тартиби рақамӣ ҷобаҷо шуданд. китобҳое ки дар китобхонаи миллии Тоҷикистон аз рӯи андоза ҷудо мешаванд, аз асарҳои калонҳаҷм ва асарҳои хурдҳаҷм иборат мебошанд. онҳо ҳамчун асарҳои нодир ба шумор рафта, дар шӯъбаи нигаҳдории депозитарӣ нигоҳдорӣ мешаванд. шӯъбаи нигаҳдории депозитарӣ яке аз сохторҳои асосии китобхонаи миллии Тоҷикистон буда, дар самти хадамоти китобдорӣ фаъолияти шӯъба бар он нигаронида шудааст, ки ин пеш аз ҳама ҳифзу нигоҳдории асарҳои нодир, яъне камёфт ва иҷрои дархостҳои хонандагон мебошад. дар бинои нави китобхонаи миллии Тоҷикистон шӯъбаи нигаҳдории депозитарӣ аз нав бо шароити хуби замонавӣ хизматрасониву нигоҳдорӣ таъмин гардид. шӯъбаи нигаҳдории депозитарӣ яке аз сохторҳои асосии китобхонаи миллии Тоҷикистон буда, дар самти хадамоти китобдорӣ фаъолияти шӯъба бар он нигаронида шудааст. пеш аз ҳама ҳифзу нигоҳдории асарҳои нодир, яъне камёфт ва иҷрои дархостҳои хонандагон мебошад. мо ҳамеша кӯшиш менамоем, ки ба хонандагон хизматрасонии хубро ба роҳ монем. китобҳои дархостшударо сари вақт ба онҳо пешниҳод намоем ва онҳо тавонанд маводи зарурии худашонро мутолиа намоянд ва дониши худро зиёд гардонанд.
имрӯз бо пешрафти илму техника ва талаботи муосир ҳар як соҳаи хизматрасонӣ дар мамлакат аз ҷумла хизматрасонӣ дар соҳаи китобдорӣ бояд ба талаботи муроҷиаткунандагон мувофиқ гардонида шаванд. дар рафти фаъолият баҳри беҳтар гардонидани раванди хизматрасонӣ ба хонандагон феҳристи шуъба ба тариқи электронӣ ҷорӣ гардида шудааст ки ин боиси пешрафти раванди иттилоотикунонии кори шуъба ва сарфи вақти хонандагон саҳми босазо мегузорад. баҳри ҳифзу нигаҳдории фонд як қатор асарҳо ба шакли электронӣ баргардонида шуданд ва кормандони шуъба барои дар сатҳи баланд хизмат расонидан ба хонандагон ҳамеша омода ҳастанд.